акас як савол ми гӯш ку чӣ мешава лук лук нигоҳ кардан буд ку ака бо гӯш кардан ҳам мешава братан варианти тоҷикида ма гуфтам ку нигоҳ ку мегем ака гӯш ку бо чира гӯш кунам ҷуро ками англисира чӣ хеле ёд гирем ма яҷура феснам ака бояд срочно англисира ёд гирам англисира чӣ ша ёд бигирӣ гапзаниш дар кори ҳам асосӣ або гамазаам мисол ҳази талаффузшам ёд гирам зур мешава ҳастай в неки чӣ ака неки бояд сахт кор кунӣ ҷура хеле як рӯз бихонам як рӯз дам намеша чӣ хеле ки дар кор бошад ҳама хел мехонам лук дада китоби ван бук дар кор мешава ҷура ин чӣ таре китобе ака ин китоби зури зура ҷура ин тарҷумаи ду забона дора яъне дигар ту даслама дар конес дилхол калимаро тоҷики шикастай аудиобук дора ки мисол ҳамаи ҳаме гапҳоро ҳамаша мехонад тарзи талаффузшон ёд мегирӣ агар ҳамаи ҳамин қоидаҳои гуфтагиша бикунӣ ту дар 6 моҳ гапзанира ҳам ёд мегирӣ бача китоби зур буда ака китоби якҷо биём акаҷон ина братан инстаграмшон бо сайтам дорад китоба бихоне ки сахт бихон ҷура чанд нависм комментария дака ганда хирсан кадӣ дила навис братан дар соли дигараш дар